салому алейкум бинандагони хабар-тиҷӣ. Ман ба шумо як хабари хуш мегӯям имрӯз. Ман кофтам баромадам, ки рӯзи 25 май бояд рейс шавад. Рейси Душанбе Москва рейс мешавад. Обязательно тайёр шавем. Аз Душанбе ба Москва ҳамун урусҳое ки монда буданд ҳамунҷа ҳавай рейса перенесит кардан. Яъне дар 25 май монданд. Ана ҳамон самолёт мепарад 25 аз Душанбе Москва. Вақте ки самолёти Тоҷикистон мепарад. Барои он ки ҳамун урусҳое ки овард аз инҷа бояд не менее таги 200 тоҷикро бояд барад обратно ба Тоҷикистон. Барои ҳамон дӯстони азиз, агар шумо ягон бовариятон набошад, метавонед телефон кунед, пурсед дар ҳамон Душанбе. Чиро ки 25 май обязательно бояд шавад. Урусҳоя мебиёранд инҷа, аз инҷа бояд тоҷикҳоро баранд. Барои ҳамон дӯстони азиз, яке чӣ шуд, тайёр шуда истем, ки аз инҷо бояд обратно баранд. Ягона ҳамун Душанбе Москва мебиёраду, ба аз Москва сразу бояд парад самолёт. Ба фикрам то инч вақт уже тоҷикҳоро бояд огоҳ кунанд. Ман ҳаракат мекунам, дӯстони азиз, ҳамун номерро ёбам, ки занг занам, фаҳмам, ки аз инҷа ҳамун бачаҳои моро мепаранд ё не. Чӣ хеле мешавад самолёт ҳеҷ вақт пустой намепарад аз инҷа. Вай бояд бензин сарф мекунад. Дар бензин иқа пули калон меравад. Намедонам билет чанд сум мешавад, лекин билет бояд таги 20 000 бояд шавад. Ҳамин хел ҳаст ба фикри ман. Яке чӣ шуд, номеро занг мезанем ба шумо. Албатта ман менависам ҳамин номеро. Албатта ҳамин ближайши ҳамин рӯзо, пага то фардора.